Ассалому алейкум дӯстони азиз, ҳамкорони азиз, лидерони лоиҳаи Faberlic Forever. Номи ман Юсуфҷон Тухтаназар, ман лидери ширкати Faberlic ва имрӯз бо шумо дар бораи маркетинг плани ширкати Faberlic суҳбат мекунем дӯстони азиз. Ва яъне ки чӣ гуна аст ширкат ҳар 21 рӯз шумо метавонед ки даромад гиред даже бе фурӯши маҳсулот. Ай худи компания ҳатто ай хона набаромада шумо метавонед ки ай компания даромадҳои калон гиред. Ва биёед мефаҳмем вақте ки шумо ба ширкати Faberlic мебиёед, компания Faberlic барои он заказое ки шумо заказ мекунед бал метиҳад. Биёед аввал аз ҳамин чиз сар кунем ки бал чист, яъне ки бал худаш чиай ва барои чӣ ӯ лозимай. Биёед аз ҳамин сар мекунем. Хуб, бал ин нишондиҳандаи рақамиест ки ба ҳар як маҳсулот ҳамроҳ карда мешавад. Яъне ман ба ёди шумо боз як бар мерасонам ки ширкати Faberlic дар зиёда аз 46 давлати ҷаҳонӣ вуҷуд дорад ва гӯем ки шумо метавонед аз ҳар тарафи канорҳои дунё ба гурӯҳи худ одамонро аъзо кунед ва барои ҳамин барои ин ки ҳисоб кардан осон шавад, ҳар як давлат валютаи худашро дорад ку компания Faberlic системашро бал ба мондагия, яъне ҳар як давлат валюташ ҳар хел, пулаш ҳар хел, лекин маркетинг плани Faberlic барои ҳамаи давлатҳо ягона аст ва дар бал ҳисоб карда мешавад ки кори моя чанди маротибаҳо осон мекунад. Хуб, бал кай шумо бал мегиред? Вақте ки маҳсулот харид мекунед, шумо ай компания бал мегиред ва нархи як бал барои ассортименти асосӣ, яъне ин парфюмерия, кремои ҳар гуна, витаминҳо, косметика ва ғайра, барои ин гуна ассортиментҳои асосӣ нархи як бал 8 сомону 25 дирам ва нархи як бал барои ассортименти омехта, яъне ин либосҳо, пойафзалҳо, ҳар гуна аппаратҳои медитсинскӣ, бижутерия ва ғайра маҳсулото нархи як бал 16 сомону 50 дирам мебошад ва нархи бал барои гирифтани даромад аз маркетинг плани ширкат ин 6 сомону 60 дирам. Ва бисёрият savol меҷӯянд ки барои чӣ барои даромад гирифтан аз маркетинг план нархи бал 6 сомону 60 дирам ай? Дӯстони азиз, ин аз он сабабе ки компания Faberlic налог месупорад ва дигар расходҳо дорад. Барои ҳамина ба ҳисоб гирифта 6 сомону 60 дирам компания гӯем ки дар нархи як бал ба 6 сомону 60 дирам мондагия барои он ки расходҳои худашам бирорад. Ва албатта ин қонун аст, яъне ки ин қонуни компания бояд ки амина ҳамин хел қабул кунем ва ҳамаи давлатҳо ба анамин тавр аст, яъне ки ҳамаи давлатҳо анамин тавр ҳисоб карда мешавад. Масалан, барои Россия барои ассортименти асосӣ 75 рубл, барои ассортименти омехта 150 рубл нархи бал ва барои гирифтани даромад аз маркетинг 60 рубл мебошад.